ассалому алайкум тамошобинони азиз, ҳаматонда рӯз бахайр. имрӯз рӯзи душанбе. имшаб як одам дар ватсапи ман навистае ки чиқа мардума фиреб мекунӣ. Ман гуфтам ки ай худо наметарсӣ мардума фиреб мекунӣ. Ман гуфтам ки ана кира фиреб кардам, ту ай туи худо тарси шав ховд набурд навистам. ша ответа да боло додагай. лекин апа хоҳарои азизи меҳрубон, тамошобинони азиз, подписчикони азизи меҳрубони ма, ҳамаш дар каналам ҳаста ки мақсад ҳақиқат дора компанияи Фаберлик. Ман дигар дар ягон ҷо кор намекунам. Зиндагии ман расходи ман ҳамаш ай компанияи Фаберлик. Ногуфта намонам ки анамун хейтер имрӯз барои ман хотиррасон кард ки барои ҳамаи шумо бирасонам ки 23 октябр 22-23 октябр дар шаҳри Москва 26 солагии компанияи Фаберлик қайд мегиранд. Ман баромад дорум, бо да уҷа мара бо чанд миллиони дига падарка мекунанд, чекҳо мекунанд, бо ман худам гав мезанам, бо видео мекунам, шумо да мемонам.